чораҳои беҳдоштӣ безараргардонӣ дар нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ аз омилҳои пешгирикунандаи бемориҳои сироятӣ дониста мешавад. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фаровон қурғонтепаи шаҳри бохтар бо мақсади риоя намудани ҳолати санитарӣ пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ бахусус бемории хатарзои коронавирус тадбирҳои иловагиро рӯй меоранд. дар ин замина дукону нуқтаҳои фурӯши молу маҳсулот бахусус маводи истеъмолӣ тариқи пошидани маҳлули гипохлориди натри безарар гардонида шуд. масъулин мегӯянд паҳншавии бемории коронавирус ки боиси ташвишу нигаронии ҷомеаи ҷаҳонӣ гардида мубталошавӣ ба ин беморӣ дар ватани мо низ ба қайд гирифта шудааст. роҳбарияти ҷамъиятро аз қабл дида бештар водор менамояд ки ба ҳифзу сиҳатии мардум таваҷҷӯҳ зоҳир намуда барои мӯътадил ҷараён гирифтани фурӯши молу маҳсулоти истеъмолӣ ва таъмини бехатарии соҳибкорон тадбирҳои зарурӣ андешанд. ман коркуни бехатари озиқа Чориқул Элмуродов якҷоягӣ коркунои саниписанса ва коркунои бозори фаровон Қурғонтепа мана безараркунӣ бозори фаровон Қурғонтепаро гузарондастем. ҳозир 5% хлори маҳлул қатӣ бозори фаровона безарар гардонистем. дар ҷараёни иҷрои корҳои безараргардонӣ ҳамаи растаҳо, дукону мағозаҳо, нуқтаҳои савдои дохили ҷамъияти мазкур пурра тариқи маҳлули махсус безарар гардонида шуд. гуфта мешавад ки корҳои профилактикӣ безараргардонӣ дар дохили бозор пайваста гузаронида мешавад ва ин омил ба иттилои мутахассисони соҳа воситаи хубест дар самти ҳифзи сиҳатии мардум ва тозаву бехатар гардонидани дохили ҷамъият. маҳмадуллозода азиз, муовин директори маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Бохтар, дар якҷоягӣ бо кормандони бозори фаровони шаҳри Бохтар ҳама рӯза корҳои умумафаҳмонӣ гузаронида мешавад ва корҳои дезинфексионӣ гузаронида мешавад. дирӯз дар кӯчаи марказии шаҳр, кӯчаи айнӣ бо кормандони шуъбаи дезинфексионии мақомоти иҷрои ҳукумати давлати шаҳри Бохтар дезинфексия гузаронида шуд ва нақшачорабиниҳо таъсис дода шудааст. дар ҳамаи ҳудуди шаҳр нақша кардагӣ корҳои дезинфексионӣ гузаронида мешавад. дар умум ҳар як соҳибкор фурӯшандагони маҳсулоти озуқаворӣ миҷозон бояд қоидаҳои тозагии гигиенаи шахсиро риоя намоянд. илова ба ин соҳибкорону фурӯшандагони маводи ғизоӣ фосилаи байни худу харидоронро риоя намуда аз ниқобҳо маводи антисептикӣ истифода баранд.